кор бояд кард ки натиҷаҳои илмии олимонimon тиҷоратӣ шаванд, яъне дар бозори истеҳсолӣ харидор дошта бошанд, ки пешвои миллат ба ин нукта таваҷҷӯҳ зоҳир карданд ва таъкид карданд. Агар ки кадрҳои омодакардаи олим умуман корношоян бошанд, таҳқиқотҳои анҷомдодааш, китобҳои навиштааш дар ҳалли проблемаҳои ҷамъиятӣ мусоидат накунанд, пас самаранокӣ ба сифр баробар. имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳон олимон, донишмандон низ бар ин назаранд, ки ҳамун фарҳанг ҳамун миллати пойдор мемонад ва фарҳанги ҳамун миллати пойдор мемонад, ба рақобатҳо тобовар мемонад, ки иқтисоди устувор дорад. Таҳдиду хатарҳои зиёде ҳастанд, ки дар баробари давлат ҳамун қадар сабрро метавонанд олимонам гузоранд дар мубориза бо ҳамин таҳдидҳо. нақши зиёёнро дар рушди давлатдорӣ ва ба вуҷуд овардани структураи шуъури миллӣ, ки тахрибнопазир метавонад бошад, чӣ гуна арзёбӣ кардан мумкин аст. зиёён, олимон, омӯзгорон дар сафи пеш бояд қарор дошта бошанд. имрӯз миллати мо то як андоза ба истиқлолияти фикрӣ шарафёб шуд. Инам бошад бо шарофати сиёсати хирадмандона ва оқилонаи пешвои муаззами миллат аст, ки манфиати миллатро, манфиати Тоҷикистонро дар хориҷи кишвар, дар дохили кишвар, дар тамоми фаъолиятҳои худаш дар мадди аввал гузоштааст. пешвои миллат таъкид карданд, ки истиқлолият, сулҳ, озодӣ бузургтарин неъматҳое ҳастанд, ки мо онро ба чизе дигар иваз намекунем. То он вақте ки инсон хушбин набошад, то он вақте ки ватандӯст набошад, рисолати таърихӣ ва миллии худашро дарк накунад, дар ӯ истиқлолияти фикрӣ ба вуҷуд намеояд. Касе ки дониши илмиро дар худ зиёд мекунад, соҳиби ҷаҳонбинии илмӣ мешавад, ё ки ҷаҳонбинии илмии худашро тавсея мебахшад. И дар шароити пур аз хавфу хатаре, ки ҳар лаҳза инсонҳоро фиреб карда барои анҷом додани мақсадҳои ғаразноки худашон истифода мебаранд, наҷот меёбад.